ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон ба диққат гӯш кинед. Дар кадме кор дар кора 4 намуд газоблок, шкатурчик ва чӣ мегӯянд шпакловка. 3 бригада газоблок дар кора, яъне кадмее ки метавонанд устои моҳир фирма ҳаст. Сумуш аввалш парвардгор дар моҳш 2 бор гарантӣ хидм. Шпакловкашам ҳамихеш, газоблокшам ҳамихеш, шкатуршам. Баъдан як бригадайга дачаи калоне аст ки дар уҷа фақат устои моҳир дар кори илтимос, кадме ки устои моҳир ҳастанд метавонанд дачаи калон мебарад ту бародарам қатъи ҳамун хазаин чақчақ мекунед, дагаварица мекунед, илтимос ки материалош қиматан медонед дачаҳои орусо чӣ хел соз мешаванд. Касе битавонад мақсад 4 намудкор якта дача ки устои моҳир мега ва ҳамчунин шпакловчики хуб, шкатурчики хуб ва кадме ки кладкаи хуб метавона. Ин ҳамин рақамҳо занг бизанед. Аввалаш парвардгор гарантиш хидм бародаром. Ман просто ҳар каса реклама накунам, я бидунед. Ин аз гап занг